салом алейкум, хуш омадем ба авиакасаи ройгон авиа. рӯзи саиди ҷумъаро ба шумо муборакбод мегӯм ҳамватанои азиз. маълумоти имрӯза нархномаи билетҳои самолёт аз Москва ба Тоҷикистон ва инчунин шаҳрвандое ки шиносномаи Федератсияи Россияро доранд метавонанд ба ватан сафар карда ё ин ки не. Мегзарем ба нархномаи билетҳои самолёт аз Москва ба Тоҷикистон дар охири моҳи январ ва то охири моҳи феврал. Москва бохтар дар охири моҳи январ ва феврал аз 5000 то 11000 метавонед харидорӣ кунед. Москва Кулоб дар охири моҳи январ ва то охири моҳи феврал аз 5000 то 11500 рубла метавонед харидорӣ кунед. Москва Худжанд дар охири моҳи январ ва то охири моҳи феврал аз 9000 то 12000 метавонед харидорӣ кунед. Москва Душанбе дар охири моҳи январ ва то охири феврал аз 9000 то 12000 шумо метавонед харидорӣ кунед ай авиакасаи ройгон авиа. бародарои азиз, бениҳоят муроҷиатҳо зиёд шиданд, зангҳои телефонӣ ва инчунин саволот дар WhatsApp. шаҳрвандои Тоҷикистон ки соҳиби шиносномаи Федератсияи Россия ҳастанд ба Тоҷикистон сафар карда метавонанд ё ин ки не ва инчунин ба мошинои худшон нафарое ки шиносномаи Россияро доранд метавонанд сафар кунанд ё не. нафарое ки хизмат кардагӣ нестанд ва соҳиби ду шаҳрвандӣ яъне ду шиноснома доранд, ҳам Россия ва ҳам Тоҷикистон, метавонанд ки шумо поиска диҳанд ва ба хизмати ҳарбӣ даъват кунанд нафарое ки хизмат кардагӣ нестен ва нафарое ки хизмат кардагӣ дар Тоҷикистон паспорти российский дорен. инчунин шуморо метавонанд ки бигардонанд ва то 12 феврал то қонуни нав биромадана ва мобилизатсия яъне шуморо даъват кунанд, поиска дода шуморо ба военкомат даъват кунанд ва инчунин ба мошини сабукрав ба мошинои худтонам вақте ки сафар мекунед дар граница шуморо иҷозатнома мепурсанд ва метавонанд ки шуморо бигардонанд. нафарое ки бениҳоят муроҷиатҳои зиёд карданд ки вид на жительство доранд метавонанд ба Тоҷикистон сафар кунанд. бале, шумо метавонед ба Тоҷикистон сафар кунед, шуморо наметавонанд гардонда. фақат ҳамун нафарое дахл дорад ки шиносномаи Федератсияи Россияро доранд ва инчунин нафарое ки соҳиби 4 фарзанданд ва фарзандо ба синни 14 расидагӣ нестанд, шумо ҳам метавонед ки ба ватан сафар кунед. зиёдтар ҳамун нафароеро мегардонанд ки яъне опити ҳарбӣ доранд, хо дар Тоҷикистон хизмат кардагӣ бошед, хо дар Россия. зиёдтар ҳамин нафароро мегардонанд ва нафарое ки хизмат кардагӣ нестанд, то синни 30 сола хизмат кардагӣ нестанд ва соҳиби душаҳрвандӣ яъне ду шиноснома доранд, шуморо метавонанд бигардонанд ва поиска диҳанд ба хизмати ҳарбӣ даъват кунанд. нафарое ки шаҳрвандии Тоҷикистона дорен ба хотири паспорт ё ки ба хотири вид на жительство шумо имзо мемонед ва дар ҷанги Украина иштирок мекунед, дар ин ҳолат дар Тоҷикистон шуморо метавонанд ки аз 12 сол то 20 сола аз озодӣ маҳрум кунанд. статьяи 401 УК ҷумҳурии Тоҷикистон қатъӣ. нафароe ки ҳам шаҳрвандии Тоҷикистона дорен ва ҳам шаҳрвандии Россияро яъне шиносномаи Тоҷикистону Россияро дорен, хо дар Тоҷикистон хизмат кардагӣ бошед, хо дар Россия, вақте ки шуморо поиска метиҳанд ва шумо ҳозир намешавед дар военкомат, шуморо метавонанд ки то 200,000 штраф кунанд. статьяи 337 Уголовный кодекс Федератсияи Россия қатъӣ ё ин ки ай 6 моҳ то 2 сола ай озодӣ маҳрум кунанд. айни ҳол нафароe ки аз котелники шумо тамошо мекунед ва канали Ройгон авиаро дастгирӣ мекунед, бародарои азиз, дар котелники аз сабабе ки бениҳоят зиёд жалоб шидагӣ ай тарафи шаҳрвандои Россия Росгвардияро медоранд ва проверка зиёд мешавад. эҳтиёт бошед. худованд ҳар як шуморо нигаҳбон бошад. мо бо шумо интизор шавем видеои ояндаро.